be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. салом алейкум ба ҳама. пешаш сар кардан яъдета суханҳои муҳим аст. илтимос хушур карда гӯш кинен. чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонен видеое ки мо дар инҷа мепартом авториш дига касай. ҳар хел зарубежни пранкора тарҷума мекунам, медонен худтон. Яъдета видео карда будам, ай ҳамоно жалб омадаги ай каналда. баъди жалб омадан як хел функсияҳои канал маҳкам мешавад. То ягон вақта 1 моҳ 2 моҳ сурок дорад. агар ҳамин вақта бо ягон таи дига жалб биёя, канала маҳкам карданашон мумкин аст. аз ҳамин сабаб бачо мо канал сохтум. видеое ки дар уҷа мебурая, авториш ман мешавам. ман месозам вай видеоро ҳар хел карда дар уҷа озвучка намешава. чӣ тари видео мешава шумо оз мефаҳмед. баъд бо камтар дига фикр кардам, вақти хидма нишон доданам қариб омад. бисёртон менависин админ я бурхта нишон те. дигари каналда фикри хидма нишон дода накардистам. ман ягон бори кор накардам, барои ман як қадами калон аст. мақсади гап, ман метавонам бисёр гап зада, соатош қати метавонам гап зада, не ки вақтона бисёр намегирам. ози охири ҳамин видеода дар экран нақли филми ҳиндӣ қисми 4 пайдо мешавад. зер мекунен, вай канал медуроен. ҳамқа мегӯям ки бачо вай канал да плано бисёр аст, вай канал киногӣ мешавад. номш бо мувофиқ аст. видеоро хушур карда гӯш мекунем ва дастгирӣ мекунем канали нави мара. чунки бачо, чунки зеханда гум шуданаш мумкин аст. дигар тарафи ютубда агар блогеро конкурӣ карда иста бошанд, зеханда видео карда иста барои хушҳол шудани мардум. бачое ки сообществои мара кам-кам хабар мегиранд, медонанд ду рӯзи охир чӣ гап буд ютубда. нақли филми ҳиндӣ қисми 4 бисёр азоб додак. ютуб 6 бор маҳкамаш кард. амҷа бо суратҳои видеоро парафта будам. нақли филми ҳиндиро хеле калта кардум, барои ки ютуб қати каштал ба каштал шудем. як хел ҷоҳошда пауза кардагим, барои ютуб нахапа ман гуфта, касе намедонест ин лайфхак шумода. ва дар охир, канале ки ҳозир шумо медуроен бачо, ин канал дигим канали май. яким канал зеханда, дигим каналам кино кади. дигар канал надорум бачо. канале ки PUBG буд, дигар чизо буд ва ёро фаромӯш кунем. ҳозир экран видео пайдо мешава, агар ки пайдо нашава мабодо, дар поён силкаша мемонам. рафтем.